ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Донҷей. Айни замон дар 9 километр қарор доред. Аз ин тараф 7 километр ва роҳ ба сӯи гардиши фурудгоҳ. Дар инҷо супермаркети Ёбад ва аз ин тараф бошад Аманал ва шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Маҳаллаи Хуварон аз раҳи Калон то хоная 510 метр мебошад. Сурбат гап мезанем, рафтем. дӯстони азиз, ҳозир ду ҳавлиро пешкаши шумо мегардонем ки айни замон таъмирашон идома дорад ва фасадашон, яъне аз берун мана ҳамин гуна таъмири зебо мешавад. дӯстони азиз, лоиҳаашон бениҳоят зебо аст, ҳавлиҳои зебо. барои ҳамин навормона бо диққат ва то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро ба пуррагӣ фаҳмода нишон медиҳем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар инҷо садик аст, дар ин тараф махӯза аст, мактаб аст, масҷид аст ва худи ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони гиромӣ, ҳам ин ҳавлӣ дар фурӯш аст, ҳам ин ҳавлӣ дар фурӯш аст. проектҳошон гуногун мебошад, нархошон як аст. дӯстони азиз, дар навормон ҳамин ҳавлиро нишон медиҳем. дӯстони азиз, ба пурраги проектча ҳамашро нишон медиҳем ва харидор, одаме ки мехоҳад ин хонаро харидорӣ кардан, метавонад биёяд аз пеши бинадо, ё ин ки ин ҳавлия харидорӣ кунад, ё ин ки ин ҳавлия. дӯстони азиз, аҳамияти ин чӣ қадар маҳаллаи обод аст. ҳама раҳо асфалт мебошад, асфишения ҳамаш ба пуррагӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. дӯстони азиз, ва ман ҳамин ҳавлиро аҳамиятен дӯстони гиромӣ, фасадша аҳамиятен барои чӣ дар кор ин чиз? Барои он ки ҳавлия айни замон таъмири ҳавлӣ идома дорад ва соҳиби ҳозираи ҳамин ҳавлӣ аллакай трезоша заказ кардагиянд, тайёр мекунанд, омада мечаспонанд. трезои биноя ба пуррагӣ фасади зебоя ҳамаашро брусчатка, ҳамаи ҳамин таъмири беруния ҳамаашро тайёр карда баъд аз он ба харидор месупорад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки нишон дем, ман ҳамон гуна ҳавлии зебо, ман ҳамон гуна ранги ҳаваи ҳавлӣ ҳамин хеле зебо карда баъд ба харидор месупорад. дӯстони азиз, ё ин ки аз ҳамон нархи хона маблағи фасаду брусчатка куния минус мекунанд, нархи хона дар ин ҳолат боз ҳам арзонтар мешавад. дилхоҳ ранге ки ба шумо махкул аст, ҳамон ранг хати, ҳамон дизайн хати фасади ҳавлия мезананд. дӯстони азиз, варианти хуб аст, чунки срочни фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, савдои хуб дорад барои харидорҳои аниқ. ҳавлӣ 3 сотиқ замин мебошад, гирду ба гирд маҳкам аст. худи бинои истиқоматӣ аз 2 ошона иборат аст, боз тақхона дорад ва фасад бахшиш, баъд мансардаш кушода аст. дӯстони азиз, тамоми минтақаро дида мешавад, ҳамашро якта ба якта нишон медиҳем. айни замон устоо кор карда истоданд. дӯстони азиз, инҷо даромадгоҳ, зинапоя барои баромадан ва фаромадан дари асосӣ дар инҷо мешавад. дар инҷо бошад ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар болоям низ 3 ҳуҷраи истиқоматӣ аст ва ҳоҷатхонаву ҳамом. ин ошхона мебошад. дӯстони азиз, монтажи барқ ба пуррагӣ кардагӣ. дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом. ин ҳоҷатхонаву ҳамома дӯстони азиз тақсим мекунанд, яъне аз байн перегородка мешавад. дар инҷо ҳоҷатхона мешавад, дар ин тараф ҳамом аз дарун мешавад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра дӯстони азиз ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. якбора тақхонаи нишон метиҳем, баъд мебурем ба дуюм ошона. тақхонаи ҳавлиам аҷоиб мебошад. дӯстони азиз, чунки тақхоная ҳамчун як макони истироҳат ба ҳамин мақсад кардагиянд. дӯстони азиз, ҳозир мефаҳмонем. мана ҳамин ҷои бассейн мебошад. дӯстони азиз, ҷои бассейн бо системаи водооток, хулос ҳамаш қонунӣ. битонои хонаи аҳамиятиин чӣ қадар ба сифат. дар инҷо дар таги зинапоя ҷои котелна мешавад, ҷои отопления. дар инҷо спортзал ва дар инҷо бошад 2 намуд сауна, саунаи урусӣ, саунаи туркӣ. дӯстони азиз, аз рӯи нақшаи соҳиби хона бояд ҳамин тақхона ҳамин гуна бошад. дӯстони азиз,
як ҷои истироҳат. фикр мекунем бе ниҳоят чизи хуб аст. ҳам аз берунам дар дорад, ҳам аз дарунам. албатта ки хонаи ҳавлигӣ аз хонае ки дар бинои баландошона ҷойгир аст фарқ мекунад. дӯстони азиз, нархи 1 метри квадратӣ дар ҳамин ҳавлӣ $450 туғрӣ мегирад. лекин боз аз болои ин шумо соҳиби ҳавлӣ, шумо соҳиби замин мешавед ва аз болову поёнатонам ягон одами дигар нест. ин бошад дуюм ошона. дар ин ҷо як оинаи калон мешавад, маҳкам мешавад. ин ҷо роҳрав коридор, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ҳамом, панҷум ва шашум ҳуҷра. шашум ҳуҷра ин як меҳмонхонаи калон аст. 5 та ҷои тиреза дорад меҳмонхонаи калон. чӣ хеле ки гуфтем, айни замон таъмири бино сохмон ҳоли идома дорад. барои ҳамин метавонед аллакай ҳозир ҳавлиро харидорӣ карда давоми сохмона аллакай худатон идора кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо махкул аст, ҳамин хел устоо кор кардаангиранд. дар ин ҷо ҳамон ҳоҷатхона. ин бошад охирон, яъне шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, акнун мебароем ба мансард. чӣ хеле ки мебинед, мансарди бино кушода мебошад. дӯстони азиз, мана ҳаминро гуфтем, ин садик аст, боғчаи кӯдакона. сохмон ва таъмираш идома дорад. месупоранаш ва дар ин ҷо бошад як ҳавзи маҳкам мешавад, як бассейни маҳкам ва ин болода ҳамаш боғ мешавад. минтақаи хуб аст. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ бошад, тамошобинони гиромӣ, 1,700,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ҳам нархи ин ҳавлӣ 1,700,000, ҳам нархи ин ҳавлӣ 1,700,000 мебошад. дӯстони азиз, дар ин ҳавлӣ ҳам сохмон идома дорад. ин ҳавлие чӣ хеле ки мебинед, бо хишти пухта бардоштагиан, аммо проекташ дигар хел мебошад. ҳар ду ҳавлӣ нархҳояшон як хел аст. барои ҳамин метавонед ё ин ки ин ҳавлиро харидорӣ мекунед, ё ин ки ин ҳавлиро харидорӣ кунед. дӯстони азиз, албатта ки тирезаҳояш, фасад, брусчатка, хулас аз берун таъмири зебо, таъмири олӣ дар ҳамон нарх дохил аст. ё ин ки метавонед аз ҳамон нархи хона минус кунеду дар ин ҳолат нархи хона хеле ҳам боз арзонтар мешавад. дӯстони азиз, хона срочно фурӯхта мешавад. ба соҳиби хона срочно пул дар кор аст. барои худашон сохтагианд, аммо ҳозир аз сабаби ки срочно маблағ лозим аст, мефурӯшанд. дӯстони азиз, боз варианте ҳаст ки аз ҳамин пули хона 1 миллион сомониашро нақдӣ метиҳен. боқимонда пули хонаро тариқи мошин, тариқи хона ё ин ки дигар чиз метавонед пардохт кунед. дӯстони азиз, фақат ками 1 миллионша нақдӣ меспоред, боқимондаша метавонед мошин тиҳен, хона тиҳен ё ин ки дигар чиз. занг занед, ба соҳиби хона маслиҳат кунед. дӯстони гиромӣ, марҳамат. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. ва ҳозир бинед, бо барқ ва об таъмин аст. худо нигаҳбон.